Яъне ки Аллоҳ таоло мо шуморо амр кардааст ба некӣ кардан ба падару модар. Бале. Ва агар падару модари шумо дар назди шумо ба бузургсолӣ расанд ё яке онҳо расад, فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما, ба падару модарат уф нагӯ. Уф калимае ки безор кардӣ гуфтагӣ гап, яъне хулосаш. Лекин ба забони арабӣ ҳам уф аст, мана мардуми тоҷики моам уф мегӯяд. Аллоҳ таоло гуфт ки فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما, онҳоро сарзаниш накун, барое ки онҳо калонсол шуданд, нозук шуданд, асабҳошон хароб шуд, машаққатҳои зиёда дар ин дунё паси сар карданд. Бинобар ин Аллоҳ таоло вақте ки якеи онҳо ба калонсолӣ расид гуфт. Хуб, дар айёми ҷавонишам уф гуфтан мумкин нест, лекин ғолибан вақте ки падару модар ба синни калонсолии 50, 45 гузашт, аллакай мӯҳош ки сафед шуд, асабҳош хароб мешавад, фикррониҳош ба фикррониш мутуғрӣ намегирад. Баъд шумо уф нагӯед. Уф ин аз ҳама поёнтарин азият. Мисол, дар Қуръон нест ки Аллоҳ таоло гуфта бошад ки падару модари худро назанед гуфта бошад. Ҳатто баъзе аҳли зоҳир, Аллоҳ таоло бахшад онҳоро, мегуфтанд ки задани падару модар ҷоиз аст, барои он ки Аллоҳ манъ накард, мегуфтанд. Лекин охи, Аллоҳ таоло, ин услуби Қуръон аст, майдатарин гуноҳро ҳаром кард. Яъне уф нагӯ гуфт, ин далолат менамояд ки аз уф болош ҳамаш ҳаром аст. Ва вақте ки ҳамсояи тавҳид овард, واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا, Аллоҳ таолоро ягона парастиш кунед ва ба Аллоҳ таоло чизеро шарик набиёред, وبالوالدين إحسانا, ва ба падару модар некӣ кунед. حملته أمه كرها, модараш ба як машаққат 9 моҳ дар шикам бардошта гашт, ووضعته كرها, ба як азоб таваллуд кард. Ҳатто мегӯянд ки агар модар вақти дарди таваллуд биёяду агар молаша садақа кунад, ҳақ надорад, мегӯянд, чунки вақти марг аст. Яъне ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфтанд ки беҳтарин садақа он садақае ки ту сиҳат саломат бошию пулу моло дӯст дорӣ, чашмат гурусна бошад, аз камбағалӣ метарсӣ, дар ҳамон вақт хайр кардан ин беҳтарин садақа аст, гуфтанд. На ин ки пир бошӣ, вақти маргат наздик шуда бошаду баъд нагӯ ки фалон қадар мол ба масҷидҳо, фалон қадар мол хидмат ба дини ислом, фалон қадар мол ба толибилмо, фалон қадар мол ба масҷидҳо ё барои ятимҳо гуфта молҳоятро тақсим накун. Ин молҳо аз они фалонӣ ва фалониҳо шуда шуд, ин аз они меросхӯр. Аллакай вақте ки ҷони одам ба ғарғара омад ё вақти маргаш наздик шуд ё як беморие гирифтор шуд, ки ғолибан ҳамун беморӣ кати вафот мекунад, ё дар киштӣ нишастааст, тӯфон шуд, ё дар самолёт нишастааст ки ҳавопаймо ба чаппа шудан наздик шуда истодааст, дар ин ҳолат агар васият кунад, васияташ қабул не. Фақат 1 фоизи аз се як ҷузъи молаш ба ҳақ дорад, халос, 2 фоизаш ба ҳақ надорад, унош аз ин меросхӯрон мешавад. Аммо дар ҳолати сиҳат саломат буданаш ӯ ҳақ дорад чӣ қадар хоҳад хайру саховат кунад, чунки ҳоли вақти маргаш нест зоҳиран. Дар ҳамин ҷо овардан занаке ки вақти дарди таваллудаш гирифтааст, ваям гуфтанд, молаша пурра васият карда наметавонад, чунки эҳтимоли мурдан дорад. Аллоҳ таоло мегӯяд ки ووضعته كرها, модар фарзандро ба як азоб таваллуд кард, ба чашмаш мурда надид. أن اشكر لي ولوالديك, Аллоҳ таоло мегӯяд ки ба ман шукр гӯ ва ба падару модарат шукр гӯ. Ине бинед, ҳамсояи тавҳид, ҳаққи падару модар баъди ҳаққи Аллоҳ таоло меистад. Қуръони Карим аст, Аллоҳ таоло дар Қуръон ҳамсоя зикр кардааст. Бинобар ин мо вазифадор ҳастем ки агарчанде ки модар гоҳо ноҳақ тарафи дигар бародарою хоҳарое гирадам, хуб гӯед, хуб гӯеду мақсад, агар имконият бошад, як рӯзе ки табиаташ хуб аст, дар ҳолати хуб нишастагиш, камтар фаҳмонед. Лекин баробараш ҷидол кардан, яъне ки кашокашӣ кардан, азият додан, албатта ин ҳаром аст ва воқеан машаққат аст, машаққат аст. Ва Аллоҳ таоло мегӯяд ки ولا تنهرهما, онҳоро сарзаниш накун, ҷанг кара нате. Акун ту имрӯз пулдор шудӣ, раис шудӣ, имрӯз ту медонӣ, оно як чолу кампире ки Яъне ки деҳотӣ мондаанд, онҳои ту сарзаниш накун. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة, қаноти хоксорита паст, қанотата паст кун, кибр накун ба падару модар. Яъне ки эй, шумо чие мефаҳмед, шумо дар хона хе гапҳое нагӯед ба падару модар. Мо дар зиндон будем, як солдати 18-сола медаромад, ҳама бояд аз ҷо мехест. Агар 100 бор дарод, 100 бор аз ҷо хеста истодан дар кор. Ва ҳамин оят ба хотирам омад дар зиндон. Аллоҳ таоло мегӯяд, ки қанотата ба падару модарат хам кун. Агар падаратон як рӯз ба 10 маротиба хонатон дарон, 10 маротиба намехезед, лекин як солдати никто агар ба пештон дарод, мехезед, маҷбур мешед. Ҳамин ё дар баъзе ҷоҳо як одам аз ҳамсаратон ҳақорат мекунад, аз сабаби он ки қудрат дорад ё ягон чӣ дорад, гоҳо сабр мекунед, ки ҳозир ман агар ин қади ҷанҷол кунам, оқибатам зиндон аст ё кушта мешавам. Агар модаратон азият диҳад ё падаратон сухани баланд гӯяд, камтар сабр кунед, ҳеҷ гапе надорад. Ким киҳо агар ба падару модара азияташ сабр накунед, ба азияти дигарҳо сабр мекунед. Рӯзаш мебиёд, ки як одам ҳақоратҳои беҷо мекунад, хору залил шуда гӯш мекунед. Бинобар ин савоб аст. Падару модаратон агар болотон дод занад, ҳақорат кунад, ноҳақ бошадам, сабр кунед, аҷр аст, азим аст, савоб аст. Онҳоро азият надиҳед. Хулоса, ҳамин аст, бародари азиз.